برادرای عزیز اکا و خوارو مادر التماس همه هنرمندا به خاطر شما اومدن ما برای شما آوردم شما التماس بیان آباد بکنیم یه روزا یه ساعت دیگه مونده هنرمندا به نهایت زیاده بیا شد میکنیم اومده خونده میگیرن آفی شفافرما داروهایро пешниҳод мекунад ки барои бемориҳои дарунӣ ва берунии инсон даво бахшанд. Аз қабили фишорбаландӣ, гаймарид, бемориҳои меъда, рӯда, гурда, ҷигар, узвҳои ҳозима, дарди гулу, роҳи нафас ва ғайра. Инчунин агар шумо бемориҳои пӯст доред ба монанди псориаз, сафедшавии пӯст, доғҳои сиёҳ, пас дороҳои шифофармо ба шумо кӯмак мерасонанд. Ғайр аз ин агар шумо мушкилиҳои урологию гинекологӣ дошта бошед, пас ба ширкати шифофармо муроҷиат намоед ва инчунин машварати тиббӣ бигиред. Ҳамчунон барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, боқувват кардани мардонагӣ дороҳоеро бо намуди капсула ва равғане ки ба садҳо дард даво доранд пешниҳод менамоянд. Бурда расонидан ба ҳама шаҳрҳои Русия дар муддати 4-5 соат. Инчунин ширкати шифофармо хизматрасонии ҳиҷомаро дар ҳудуди шаҳри Москва низ ба роҳ мондааст ки шумо метавонед аз он истифода баред. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Salamat olsun.